дар донишкадаи кӯҳию металлургии Тоҷикистон воқеъ дар шаҳри Бӯстон ҳамоиши илмӣ амалӣ дар мавзӯи истифодаи оқилонаи нерӯи барқ кафолати рӯзгори обод баргузор гардид. ба таъкиди масъулин, ин ҳамоиш бо мақсади амалӣ намудани дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати истифодаи оқилонаи нерӯи барқ ташкил гардида, ҳамзамон тағйиру иловаҳо ба Кодекси ҳуқуқбайронкунии маъмурии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон шарҳу тавзеҳ дода шуд. дар ҳамоиш қайд карда шуд, ки истифодаи самараноки нерӯи барқ яке аз масъалаҳои стратегии миллии мо ба шумор рафта, Ҷумҳурии Тоҷикистон беш аз 98% нерӯи барқи худро аз манбаъҳои барқароршаванда, асосан нерӯи об, истеҳсол менамояд. бо ин нишондиҳанда кишвари мо дар ҷаҳон дар сафи пеш қарор дорад. бо вуҷуди ин талабот ба нерӯи барқ махсусан дар фасли зимистон афзоиш меёбад ва истифодаи ғайриоқилона боиси фишор ба шабакаҳои энергетикӣ мегардад. роҳбарони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ дар шаҳри Бӯстон вобаста ба тағйиру иловаҳо ба қонунгузории соҳаи энергетика ва татбиқи ҷазо ибрози назар намуданд. гуфта шуд, ки 15 апрели соли ҷорӣ ба Кодекси ҳуқуқбайронкунии маъмурии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон тағйиру иловаҳо ворид карда шуда, тибқи он нисбати муштариёну истифодабарандагони барқ, ки ба қонунвайронкуниҳо роҳ медиҳанд, минбаъд ҷазо татбиқ карда мешавад. Кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон тағйири иловаҳо ворид карда шудааст, ки бисёр саривақтӣ мебошад ва дар сурати риоя накардани қонуни мазкур ҳамон истифодабарандае ки ғайриқонунӣ нерӯи барқро истифода мебарад ба ҷавобгарии ҷиноятӣ кашида хоҳад шуд. ба таъкиди баромадкунандагон, рушди соҳаи энергетика ва расидан ба истиқлолияти комили энергетикӣ дар меҳвари сиёсати пешгирифтаи ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон зери роҳбарии бевоситаи пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон қарор дорад. соҳаи энергетикаи мутараққии мо дар асоси захираҳои пуриқтидори обии ҷумҳурӣ бунёд гардида, рукни муҳими ҳаёт ва иқтисодиёт ба шумор меравад. тараққиёти хоҷагии халқ, беҳбудии рӯзгори мардуми сарбаланди тоҷик аз пешравии ин соҳа вобастагии калон дорад. аз иштирокдорони ҳамоиш даъват ба амал оварда шуд, ки дар байни ҷомеа вобаста ба истифодаи оқилонаи нерӯи барқ, пардохти саривақтии ҳаққи он, роҳ надодан ба қонуншиканӣ ва дигар масъалаҳои муҳим корҳои тарғиботиро бештар ба роҳ монанд. таъкид гардид, ки ҳамаи кӯшишҳо ва талошҳои давлату ҳукумат барои боз ҳам беҳтар шудани таъмини нерӯи барқ ба муштариён буда, дар сурати амал намудан дар доираи қонунгузорӣ ва сарфакорона истифодаи нерӯи барқ ҳадафҳои ҳукумати мамлакат амалӣ мегардад. дар шаҳри Бӯстон вобаста ба шарҳу омӯзиши тағйиру иловаҳо ба Кодекси ҳуқуқбайронкунии маъмурии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон суҳбату мулоқотҳо бо аҳолӣ идома дорад.